барои бародарои хостанд ки ҳисора сиёнка кунем. ҳисора Дубай шурӯъ шудагиан бародаро марҳамат биёем кам шаҳр ресторани шаҳр дар ҳисор дар пеши қара бибинем природае бародаро чӣ хеле природа кардагиан тамошо кунем. ина тамошо кунем природае чӣ хел базебае чӣ хел ҷои хусрӯ чӣ хел ина бесум реклама кардистам ресторанатона дар ютуб мардум бибинам биёян коми ай Москва меояд ай Россия меояд марҳамат биёен ресторан шаҳр не тира дафт карда ина коми мехоҳам хеле природа дашина ба худо мара ягон кас нагуфта ки ҳамҷара реклама ки ман худам аз пеши худам навхе гирифтам ба хотири бародарои ғариби ма ки дар Москва дар Россия ҳузур доранд мехоҳам мо тамошо кунам хеле природа дар ҳисор кардагием. марҳамат биёем бародарон тамошош бепул тамошои барҳавон. ина тамошоша бинем катои хуб дора ҷои нишасти хуб беҳтарин бародарои хуҷанд ба фикри мами кора кандакориша кардагиан ҳама чи хеле искусственӣ надора ҳамаш природа не алафошам ягон чизи искусственӣ неста дар инҷо ҳамаш природное бародаро хитон ина бубинем мақсад чӣ хел ҷои ҳамахел дилкашу маҳбуби дилҳояда зайчик зимни дора летни дора анами искусствениёш инамия инами самбақаи кавкуна инам хеле ҷо бародарон биёем дам бигирем. ина ҷои зиндиш бародарон мақсад мадура наха ҷои бениҳоят хуба бисёрӣ боше бенахали ҷода мешинем мақсад бо барои 4 одам устол мондаган барои 8 одам барои чанд кас мақсад чанд касе ки мо биёем марҳамат биёед